Ассалому алайкум дӯстон, бардарон тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадед ба канали меон, канали Қодиров Саид Бурҳон. Бардаро моро даъват кардед. Инҷа ки ҷой ака? Чорбоғ. Чорбоғ чӯ кадом? Ноҳияи Восе. Тарафи ки ҷой ҷа? Тарафи Кулобнима бардаро Восе. Деҳаи ки ҷой? Чорбоғ. Чорбоғ бардаро. Адрес ҳамҷа моро даъват кардан. Ака бисёр подписчики сахта хоҳиш кард ки бизан биём гоҳро партогу. Инҷа гоҳи бисёр аст. Чанд та гоҳи фурӯша, чанд та сар гусола дора, чанд гоҳи биғиза инҷа. Чи яташ на 6 моҳ прокага яташ. Не обши. Обши. 2 4 6 7. 7 гоҳ масал гоҳ ябқа. Ябқа. Бардаро ҳамаша нишон метем шумо. Ина якмаш. И гоҳ паро дашти ака? Қирғизӣ. Қирғизӣ бардаро. Ягом та хонда зоидагай. О, ябқаҷа кага димаш. Ябқиза 6 моҳ. 6 моҳ гарян тикатиё хака. Я ҳамира дандоношон нишон метад ки дандон шӯйкой баъд кашиданша. Я дандон шӯйкой адман дандон ира бибинам. О, ҳуйкой. Ана дӯстон дидаед дандоноша маҷбур кардем ҳуйкой дайна бардо дандонош калон баса. Дӯстон дандоноша дем бениҳоят гоҳи калона я бикаша мира. Ана дӯстон дидаед сен мекаша бениҳоят гоҳи зурай. Гоҳи қирғизӣ 6 моҳ биғиз мега. И биқай чӣ мондаги ака? Инами ала мондаги ака. Ина биқаша дидем бардаро. Биқай намондай бибандиш ака тамом. ها؟ ببند فرق نداره ببندش. دوستان اینا یکم گوشه دیدین این کتی قوشه یا هردش یا هردش چند سوم که 25 تا مقصد نرخاشو بردارا بگو گفته گای سوی بیا میگو در غریبه یا یکم نگاه بین شای کوروشو میکنه مقصد میگه نرخاش یکم میگه نرخ هر دو گوسولا غنوجین کتی ای گو 6 ماه بغز نرخی یا 25000 او سودا میکنه بردارا نمره تلفنشون رو میمونه خای дастсафкашта шумо хутон гап мезанед бардор якм гол ина диден дуюм гол да мезгарем ози бардор дуюм гол и парода иче иша парча фромош ка бардор парода ша яка намедонса худиш ам расянка мега кам чалиш ай мега чалиш швед ай мега у гусолаш ба қай мода че барангиш мода и чанд моҳ бигза и дмоҳа зиёд ай дмоҳа зиёд бақат 100% мондаги бақам ина бақай алара барои ам гол гирифтага ина дуюм гол من یاد گوی زورای اینه بقایو ایش بقایو خیلی چی گوسالاچه او نه غناجینچه اینه گوسالاکش غناجین بردار دیده سن همراه ایسایکه اینا دوستان دیده سن غناجین اینا گو بردارو میگه سیوم شم مزویا اینا دیده سن نرخیش چند سوم 25000 معامله داره ایش معامله داره مثلا دیمش бардaro ина як гоҳи дига бо биғизи дига чорни пёсу сеюм гоҳ якм гоҳ қирғиз дуюм сафед ина сеюм гоҳ бардаро ғноҷин чанд моҳ биғиза кай 5 моҳ биғиза биғизи гарантия аста ана дӯстоно зира як мекаша шумо бибинед ана бардаро дандон шавал нишон бита ина дидасе баланда ина бардаро дидасе хушрӯй кӯй ана басай бикаш ана дӯстон дидесен чорни пёса тамошо кунед бикаш шамсу бикаш бигардон биёриш тамом навай дуруи оғул бировардиам бардаро зидора бё ки вошам сар ки борон сар кард я сеюм гоҳ бардаро нархира чанд сум гуфтен ака 23000 нархи 23000 сомон бо савдо мекунем бардаро занг бизанем номерошона мемонем бардаро чорум гоҳ чорум адиден чорум вай сеюм биғизай якм қирғизай дуюм чалиша инаи чорумай и чанд моҳ биғизай ишам 4 моҳа и 4 моҳа бардаро ёро ҳамаша як одам қамонагай биқай хичона ина тайлиқошон дидесен ё ҳамаш фурӯ ҳам диш фурӯшай бардаро солакшам чорни пёстр говам гоҳи зур ина бардаро дидесен ина ози ҳуй мекои дандоноша ана дӯстон дандоноша дидесен тақрибан ман худ маҷбур дорум ки дандоноша бибинед шумо бардаро ина дандонош калон иша диден гусоладор биғиз бо биғизай духтур овардаган меган ба духтур дидагем мақсад ташхис кардагем биғизай мега нархи чанд сумай 25000 и гоҳои ай нархои хичон мондесиам бардаро хичон да гоҳошон ҷавоб меган номрои хичон хитон намемоха номрои хичон намемон хитон занг бизанед дӯстон бигирен ана име чорум гоҳ шуда и чорум гоҳ бардаро чорум гоҳ ана ида мезгарем ози панҷум гоҳ бес ишаст ина иш панҷумай ина панҷум ина дидесен ям гусола дора
ғуноҷин дар чорни пиёстар. Дӯстони надиден и чанд моҳ биғзайка? Панҷаб пирка. 5 моҳро пур кард. Панҷаб пирка. ина биқоошона десем ғуноҷиншона ғуноҷиношона деси. Солош ҳамаш ғуноҷина. Бардаро диден? Ина оз дандоноша нишон мета шумо дӯстон бибинен. Аки кашидан намекаши ё шамхи дандоноша нишон мета. Десен дандоноша. Ҳамон кас саршти. Бардаро дандоноша де нархи чанд сумай? Мақсад арзону чанд сумай нархиш? Бардаро нархиша 24000 гуфтесай бо муомила дора. 24 савдо мекунан ё бардаро. Савдо мекунан, занг бизанед савдо мекунан. Ё ягон бор бозор дуровари. Ягон бозор онадан. Ҳамёро сабаби фурӯхтонаш сабаби чие? Сабабаш ман Москва мерам. Гаш мақсад нигоҳ шум. Я акай ки ами дандоноша нишон доди кашидаса ҳамёро ҳамин нигоҳ мекунад. Нигоҳ Москва. Москва да якам. Акай Муҳаммад да Москва ё. И додараш меш амакишай. Мақсад и рафтесай мега ҳамаш мефурӯшу мезани мери оха. Я мезана мера. Сабаб дора. Говон нест. Ҳаст. Ҳамаш ҳаст. Ба уҷа я то чи фурӯшам аст ӯ шамо охирда мегин. Бардаро ина иша дидасен панҷум гов мешава. Саф шашум гов бардаро шашум. И биғзи калонай ба фикр ман сина ҷумодаё гусола мемака. Чанд моҳ биғза? Қариб 7 дрома. 7 дромадай бардаро. Ё духтур дошан духтуршон чо тами ай нима сиёнкада номада амирӯз номадай. Набошан духтурам дора болои саршонда. И гусолакш чайра? Ғуноҷин чорни пиёстар ғуноҷин борон сар кард ҷего хамза десем ёнушон биқо. Ғуноҷин агани айш. Нархиша чанд сум мегӯяд ка? Шам 25000. Ишам 25000. Шам савдо меша. Бардаро ё савдо меша. Шашум гов бучи. Дандон шавӣ ки дандон шӯка бибина. Ана дӯстон дидасен дандоноша калон ай. Басай. Бардаро ина дидасен биқам фурӯши ай. Ҳафтум мешав ё шашум? Биқа. Ҳафтум, биқа ҳафтум. Но ҳамаш номератсия киди бардаро кадомиш занг мезанен, якм дуюм иҷа галагирдол накунен барои чӣ ки 6-7 мақсад инаи шиш меги инаи ҳафтум занг бизанен. Инаи ҳафтум гов, панҷум гов, чанд ина биқа. Дидасен биқара. Ҳамёро ба ин биқа монагай. Весшам веси хубай биқаи калонай. Нархи чанд сумай? 25000. И нархи ҳам 25000. И ҳам савдо меша. И ҳафтумш бучи ина як гои дига маҳаллӣ бидай. Як гои дига ина гои арзонтарак бо инаиш бо соз бидай. Ина гусолаша я? И гусолаша нархире чанд сум мегӯй? 12000. Нархи 12000 бардаро. Шам савдо меша. Ина гои қирғизӣ. Пресаи кӯй. Бардаро ина ҷа дидасен чанд қа пресаи ҷа? 1200 та пресай. Преси каҳ бардаро. Преси каҳ я? 1200 дона ҳамаш як мефурӯша. И ҳамаш як мефурӯша. Дига ҳамаш гора ки фурӯхи дига дар конеса. Нархи чанд сум? 25 сими бардаро нархи. Бо занг бизанем бо савдо мекунем. Худори ҳа? Не, ҳамун номерои амуро. Бардаро ҳамаша диден? Номерои Тоҷикистон ё хай хадад. Номерота гап бизан WhatsApp имо дошта боша. 981 981 09 09 93 93 15. 15. Бардаро диден? Номерои WhatsApp имо Тоҷикистон да занг бизан бо ман номерои акара дар Россия уш ҳам мемонад. Бардаро диден? Ина соҳибиш ака алло. Салом алейкум. Ва алейкум. Акай Муҳаммад сози хуби самат ё хубай кор боро соза? Худо да шукр Аҳмад. Ин ака омадем сиёнка кардем ҳама гоҳота карочи ҳамаша сиёнка кардем номерои ҳама акара мондем. Акай Муҳаммад иҷа кадомиш ҳами биғзиёша гуфт ба гарантӣ кадомишта чанд моҳ биғз ҷавоб меги гарантиёшта биғзиёшта? Бале сеташ 3 моҳа мумкин сеташ 6 боло ай. Ҳами гусоладоро охай гусола акай Муҳаммад. Гусолашон гарант шкати ай ду тайдигаш до моҳай якшан ҳами сафедчан нав я моҳ дега мондаги ҳама ҳаму гора мо ҳаму биқаи худмон мондагием ҳам биқа ҳамҷо ҳасте мақсад кая тайгаш нав маҳаллиш гусала карда ҳама ҳаму биқа мондагӣ ай нашоти бузургишон мақсад проблема нест. Сай сабаби чӣ фурӯхтаси акай Муҳаммад амёра? Сабабаш бародар ӯ бо 3 сол шхона амада якам захоти зоидагӣ ҳама фурӯхтам тайлоқошона хайна диюм захотшон айна ҳастан сеимошон гум ҳомила биғзан ҳози ӯ кор биромадагӣ ҷиан хай депор ба 3 сол мақсад мега Москва миём
ما اگه کار برآمد او باید بیاید دیگه هیچ کنه در خانه من نگاه کنه و چیزا را به همین خاطر یگان نشاط تسلی چیزشون کو مثلا من جواب میگم او با او همش با وقت ساعتش دارو و کلوشون کدگی گذراندگی های کسی دختر میاره چیزی میاره پراویر که کنه مقصد من آنجا خروکه زمستانه شونه دید یکی کار یک کشید دیگه ما از اگر کشید بسیم خیلی میفروشیمشون برای هیچ کنه خونه آمده نگاه کنه ما خیلی قرب 5 سال هم از کردیم قبول اکای محمد یک سوال دیگه داریم اکای پیش گفته همین گوی قرغیزی توش نه قرغیزی مقصد اکا گارانتی کتیا بله بله گو قزاقستان درآمدگی لیل نبوده ما لیل نبود خریدگی بردگی گو همش گارانت کتیان گو گپ نیست اکای محمد برای کار خطا غم نتیم اکا میگم خطا غم نتی خطا در پشتی کار چه اکا موخه تمام ده ویدیو من بود چی تمام او ببین همون مثلا آنجا هم پرس کم دارم بگو کسی خریداره افتم 25 نتمش میروه قبول اکا شما معامله قبول ای نمره خطا نازی میمونم اینا بردارا نمره اکای محمد آزی میمونیم پناتون به خدا تون آورنده خدا نگهبانتون کس کورمتون برار میخوام چه بارون هم اومد مو بس میکنیم سیون کدا